дар Тоҷикистон минбаъд нархи маводи хӯроквории ниёзи аввалияи мардум аз ҷониби давлат танзим карда мешавад. Дар ин робита бо имзои президент қарори ҳукумати Тоҷикистон содир шудааст. Тибқи ин санад нархи 16 номгӯи маводи хӯрокворӣ мавриди танзими давлатӣ қарор мегиранд. Абдулло Ашуров бо муҳтавои ин қарор ошно шуда бо масъулон ҳам суҳбат дошт ва ҳоло дар студия ҳамроҳи мост. Абдулло салом. Нахуст бигӯ 16 маводе ки нархашон бояд танзим шаванд кадомҳоянд? салом шалло. Дар ин қарор 16 номгӯи маҳсулоти аз ҷиҳати иҷтимоӣ зарурӣ шомил шуданд. Шурӯъ аз орду, нону гандум ва биринҷу картошка, қанди сафеду шакар, равғани растанӣ, маҳсулоти ширӣ ва гӯшти гову гӯсфанд шомил шуданд. ҳатто намак, тухми мурғ ва ҷиҳози кӯдакона низ шомили ин рӯйхат ҳастанд. Хуб, рӯйхат фаҳмо шуд, Абдулло, аммо танзими нарх чӣ гуна сурат мегирад? Чун дар Тоҷикистон ҳанӯз аз оғози солҳои 90 нархозод эълон шуда буд, магар не? дуруст шалло. Тоҷикистон 25 сол қабл, ҳанӯз соли 1993 қарор қабул кард дар бораи озодии нархҳо ва давлатро аз масъулияти таъин намудани он озод намуда буд. масъулони хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон мегӯянд ин қарор ба хотири ҳимояти иҷтимоии аҳолӣ аз баландравии нарх содир шудааст, чун дар Тоҷикистон хусусан бо наздикшавии моҳи Рамазон ва дигар ҷашну идҳо болоравии якбораи нархи маҳсулоти хӯрокворӣ ба назар мерасад. аммо масъулони хадамоти зидди инҳисорӣ дар чунин шароит ҳеҷ тадбири андешида наметавонистанд, чун ягон меъёри қонуние набуд ки ин нархҳоро танзим кунанд. ҳамакнун чунин меъёр бо қарори ҳукумат тасдиқ шуд. чӣ гунагии иҷрои ин қарор то ҳадде мураккаб аст ки барои шарҳи он вақти суҳбат кофӣ нест, аммо дар як ҷумла мешавад гуфт ки масъулони хадамоти зидди инҳисорӣ дар сурати якбора 20% боло рафтани нархи ин 16 номгӯи маҳсулот даст ба кор шуда пеши роҳи баландшавии онро мегиранд. чӣ гуна? яке аз усулҳо ин будааст ки хадамоти зидди инҳисорӣ ҳадди ниҳоии нархро муайян мекунанд ва давоми 3 моҳ оянда намегузоранд ки нарх аз ин ҳам гаронтар шавад. Хуб, фарз кардем ба ҳар ҳол нафаре нархро гарон кард, пас чӣ мешавад? тавре масъулони хадамоти зидди инҳисорӣ мегӯянд, агар меъёрҳои муқарраркардаи онҳоро ширкат ва ё соҳибкори алоҳидаи вайрон кунад ва он ошкор шавад, онҳо ҷарима мекунанд ва фоидае ки ин соҳибкор аз гарон фурӯхтани ин маҳсулот ба даст овардааст ба фоидаи буҷаи давлат мусодира хоҳад шуд. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат ва рӯзи хуб.